Lexus RX 350 سال برارش 2013 ماشین وگان می باشد و این نمود بیرنه ماشین این 4 پرانیکای پیش من این نمود از قفای ماشین دستان 4 پرانیکای قفا حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن 4 الکتروپاکت سنتر زمک آینه چاش الکترونیکه коробкаш автомат титроник дута сиденьёи пеш абагрев сидени гармохнук дӯстон ин бо режимои раҳои лағжонак ва ҳошба ҳамаш бе режимашай бортош компютер километр контрол мультирол рӯлош лифт калиташ стоп стар дӯстон зу пробегшам мефаҳмем ҳаваяш чи нескустос ин сиденьёш 4 кожа дӯстон боз люкам дорад ҳам сиденьёш лифт пробегаш чанд? Ҳав пробегаш гӯед? Як кругам гаштиги не пробегаш гӯсосиян яъни ҳолати салони қафои мошин шторкои қафо сиденьёшам бисёр дар ҳолати хуб мини барчаҳои аҷоиб мотор 3.5 сӯзишвориш бензин дӯстон расход номаълум мошин вагони буданашба расход номаълум олӣ ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 320 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 721 66 66 Volkswagen Golf Plus соли барориш 2006 ماشین وگان میباشد من این نمودی بیرنه ماشین من این نمود از قفای ماشین دوستان عزیز حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن 4 الکتروپاکت آینه چاش الکترونیکه коробкаш механик дута сиденьёи пеш абагрев сидени ва инҷа сиди плеер дорад пробегаш 126 000 километр пробег ин рӯлош лифт дӯстон ин ҳолати салони мошин сиденьёш лаҳтагин дӯстон ин ҳолати салони қафои мошин салонашам бисёр ҳолатош хуб мотор 1.6 сӯзишвориш бензин расход чанде расходаш 7 литр 8 литр ба 100 километр мегардад ман ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 732 04 90 Opel Hatchback соли барориш 96 намуди бернаи мошин дӯстон яъни ҳуҷҷатош то моҳи апрели соли 2021 ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон коробкаш механике ва инҷа сиди плеер дорад пробегаш 250 000 километр пробег ва ин ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин дӯстон сиденьёш лаҳтагин боз ма инҷа люкам дорад мане мотор 1.6 прасой сӯзишвориш газ бензин расход чанда яко газ киди расходаш 10 литр газ ки 120 километр мегардад дӯстон ман ин ҳолати мотори мошин
нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 862 1902. BMW M5 соли барориш 2002 дӯстони азиз. Мани пешанда 4 патроникои пеш. Ин намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин. Қафош биям 4 патроникои қафо дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаи пеш электроника, коробкаш автомат, инҷа сентр замок дорад, 2 сиденияи пеш обогрев сидений, CD плеер, мультирол, рӯлош лифт, пробегаш 239,000 километр пробег. мани ҳолти салони мошин боз ман инҷа люк дорад дӯстон. ин телефонаш ҳам аст. ин ҳолти салони қафои мошин. сиденияш лаҳтагин. ин падгалоникои қафош бе монитор. ҳар ду падгалоникои қафонда монитор аст мана. мотор 3 сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. расход 12 литр ба 100 км мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 725 22 52. Opel Caravan соли барориш 97. мани намуди бернаи мошин. ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 400,000 км пробег. ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин дӯстон. тигр буда. ин ҳолати салони қафои мошин. ин шторкаҳои қафо, салоношам хуб. мотор 1.6 растой, сӯзишвориш газ бензин. расход чанта? 95. расходаш 10 та газгирӣ 90-95 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош 1 солина. нархи мошин 39000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 756 30 40.